اینا برادرها همه همین برادرای تاجیکستان همش اینا همه ای تاجیکستان هم اینا جهانگیر اینجا یکی تاج اینا همش بچه سرخوز هم هست هشتم ریال هشتم مدام بوده бахайн анҷа се аккаунт дорад ҳар се шайкони бодом будиам як тасхча якми мард дор кашидаги будай як таи дигар ҳами якми апрел будай акаш шухи ба шухи дар дилаш ямуш задай ҷо ба ҷо ғелдай мурдай ана бу уша свет задай мурдай мехе бародаро ина фикр кунед на ҷаҳонгир дар ҳаққи ҳамаам ё дуогӯ бошем ё ҳамашай тоҷикистонам ай нуракам ҳастай ай ленинободам ҳастай ай ваҳдатам ҳастай ай ҳама ҷо ин ҳами апара гуфтан ҳами апара гуфтан москва бурдан бо гардондан овардан 63 қосимова дар ҳақиқатан нигоҳ ҳамаш ҳамин 2020 ай ҳамин дурун шонда якта азарбайҷон буда ё дигар ҳамаш ай тоҷикистон ай дар ҳақшон дуогӯ бошен ҷаҳонгир